ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Сауду ТЖ ва мухлисои бачаи очкидор. Бардруи азиз, имрӯз 17 сентябри соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 112 сомонӣ. дар имрӯза видео бо диққат гӯш кинед ки ма да чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. мошинҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзонак бисёр қабул кардагем. ҳозир барои шуморо якта бо якта нархҳошона гап мезанем. марҳамат шумо то охири видеора тамошо кунед. ва форатон ки ҳами канали ма ягон рӯз хонаҳои арзон бихаред, бардруи азизу қавақт шуморо намегира, не поён да кнопкаи подписатсия ҳамура бижиқен, зангулачараологи дамонед ки мисол ма видеои нав кардам, телефони шумо да мерава. ана ки бардруи азиз то охири видеора тамошо мекунем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бод дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, ها аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. ана ки бардруи азиз чӣ хеле гуфтем, мошин, хона, квартира қабул кардагем. аввал бардруи азиз як мошини арзона гап мезанем, баъд ана хона ва квартира да мегзарем. бардруи азиз, мошини фурӯшии Toyota Camry D соли баромадаш 2008. мошинои зурам бардруи азиз, мошинои популярниян. сӯзишвориш бензин ва газ евро 4 дора. бардруи азиз, газам арзон шудаги метавонед ки харидорӣ кунед мошина. ана абё мотораш 2.4 айцуни азиз, коробкаш автомат. печка кондисионер мисол дора, кор мекунамега, балонош 80%, хадавоиша нав кардагиан, то болти гайкаш ҳамаш наве бардруи азиз хадавоиш. ҳуҷҷатош як 8 моҳи дига мондагӣ, утилизатсияам дора. бардруи азиз, касе мошина мехара, ҳамин номеракош падарка. бардруи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошин 75000 сомонӣ. бай бардруи азиз, 75000 сомонда шумо метавонед ки анами мошини беҳтарина бихаред. салонша нигоҳ кунед, чӣ хел тозаи хушрӯй, бовар кунед, мегӯи салонашда ёнбош кунам. бардруи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, чӣ хеле гуфтем, нархаш 75000 сомонӣ. ана бардруе ки ай Россия тамошо мекунед, дар рӯи экран ана чанд сумми урусӣ мешаванд, айсагиам. марҳамат, номерои телефонаша занг бизанед. ана ки бо диққат гӯш кунед, телевизора пасттар кунед. бардруи азиз, як хонаи иҷораро гап мезанам. хона аренда. бардруи азиз, хонаи заминӣ. бо диққат гӯш кунед. хонаи иҷора қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, ана Ленский район, яъне пеши мошинбозор, кӯчаи Лолазор. 1.5 сотиқ заминай, дар хона дора. нархи як хонаш 1500 сомонӣ. агар обши хонаро бигирем бардруи азиз, 3000 сомонӣ ҳар моҳ. хонаи заминӣ бардруи азиз, этаж неста, як бор дига мегӯм. хона бардруи азиз, ремонташ замонавӣ бадай. бисёри чизош места, ов свеч ҳастай мега, яке чизош места, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ на дарвозаш бардруи азиз, кухни, баня, ҳоҷатхона дора. нарша гуфтам бардруи азиз, маълумоти даркора дар экран нависагиам, чӣ хеле гуфтем, ду хона дора, як хонаш 1500, обши хонаро бигирен 3000 сомон. номерои ана Тоҷикистон ҳам ҳастанд, номерои Россияшда WhatsApp ҳам доранд. хуб, бардруи азиз, хаста набошед. мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. лайка бижиқ бачаюча, апаҷоно лайка бижиқен. бардруи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи ана Саркишти боло. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Саркишти боло. бардруи азиз, 10 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, як кайдори 7.5 ба 1.5 дора.
5 та подвал дора мисол барои ягон чӣ мондан ремонти хонаҳо падъабои тайёр айдсуни азиз овсвеч мега пастияни ҳастаи ҳуҷҷатош 100% будай бания дора гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ и хонара бардуи азиз барои хидша тайёр кардагӣ будиян ака просто камтар ана залул мондагиам барои ҳамо фурӯхтесан мактаб магазин балниса масҷид раи калон наздикай бардуи азиз касе харидор боша бо арзон мешавад соҳибхона гуфтагиай нархи хона 990 000 сомонӣ мақсад 10 000 кам 1 миллион да 990 000 сомонӣ ана номерои тоҷикистон ҳарди рақамҳош номерои поёнгишда ватсап дора марҳамат бардуи азиз касе харидор бошен хонада ай шаҳри душанбе чихеле гуфтем ноҳияи фирдавсӣ кӯчаи саркишти боло ҳамаи маълумоти даркора дар рӯи экран нависагим бардуи азиз ҳамаи чӣ наздикай хона ҷои беҳтаринда қарор дора мақсад касе харидори аниқ бошем дӯстони азиз занг бизанем бигӯям ки номероро ай канали сауду теҷе ба чӣ ҳаҷ ки дор гирифтам бо барои нархиш барои шуморо арзон мекунам. бисёри бардуро пашко гуфта буданд ки ягон хонаи арзон аз ноҳияи рӯдакӣ бимонед марҳамат бардурои азиз нагӯш кунед хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ ленинский район ҷамоати роҳатӣ деҳаи моҳинкаҷ ҷамоати роҳатӣ деҳаи моҳинкаҷ бардуи азиз ана 6 сотиқ заминай 3 дар хонаи фасони хишрӯ кардагӣ 2 подвалам дора барои ягон чӣ мондан ремонти хонаҳо нав замонавӣ бадайсуни азиз 2 подвалам дора мисол барои ягон чӣ мондан ремонташ замонавӣ чӣ хеле гуфтем овсвеч мега ҳастаи ҳуҷҷатош 100% бания ҳоҷатхона дора гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ дарахтои мевадиҳандаам бисёр дора бардуи азиз мактаб магазин балниса роддом масҷид раи калон наздикай бардуи азиз нархи хонара 600 000 сомонӣ мега 600 000 сомонӣ бардуи азизам агар шумо харидор бошен занг бизанем бигӯям ки номероро ай канали сауду теҷе ба чӣ ҳаҷ ки дор гирифтам бо барои нархиш барои шуморо арзон мекуна номерои тоҷикистон ам аст номерои россияш да ватсап дорад чуни азиз маълумоти дар куре дар рӯи экран нависагим касе харидор бошен бардуи азиз марҳамат занг бизанен ва касе ки моро ай россия тамошо мекунад номерои ана поёнгиш ватсап дора номери россияй خب بردروی عزیز ما در انا تیک توک هم کانال کردگیم های پویسکی تیک توک دا بردروی عزیز انا کسی تیک توک دارن التماس یا بدورن یا مثلا دستگیری کنه یا پادپیسیا کنه پادپیسکو زیاد شو بردروی عزیز پراسماترو بخیزه با ما هم خرسان میشه همین پویسکی تیک توک دا ساودو تجه بزنیم بردروی عزیز نه همین کانالی بچه اشکی دار میبرویا بدورن یا دستگیری کنه бисёри бародаро гуфта буданд ки хонаҳои қиматтар мемонӣ ина бардуи азиз як хонаи арзон барои шуморо кофта ёфтем фақат шумо лайка биҷиқен касе меҳмонем подписатсия кунен бардуи азиз хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи восе кӯчаи андре тори кӯҳи гирдак нависагиай тори кӯҳи гирдак кӯчаи андре 7 сотиқ замина дӯстони азиз як дар хона дора ҳам хел маълумот додагиай ана нархш бардуи азиз 100 000 сомонӣ бо таргават мекуна касе ки 6 миллиона тамошо кардеса бигӯяд ки ҳо ака тамошо кардесам бардуи азиз ана квартира да мегзарем як квартира арзон ай шаҳри бохтар яъне ки ай қирған квартира дар шаҳри бохтар пешина номаш қурғонтепа кӯчаи дружбанарод духонага квартира дар якум этаж қарор дорад 35 метри квадратӣ соҳиби квартира гуфтагия ки хонаи тайёра яъне ки квартираи тайёрай ана чиза чораш қатия мегӯяд суни азиз чиза чораш қатӣ ана духонага якум этаж 35 квадрат суни азиз пеши гимназияи аминҷон нархи квартира 350 000 сомонӣ касе харидор бошен бо як камтар арзон мекуна беҳтарин нархе бовар кунене ана гуфтагия ки ба чиза чораш нархи зур бардуи азиз марҳамат касе харидор бошен ана числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша занг бизанем касе ки ай ноҳияи рӯдакия бардуи азиз ку комментар да будем сен подписчикои ноҳияи рӯдакӣ дорум охи бардуи азиз квартира қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ пешина номаш ленинский район назди бозорчаи сафина гуфтагиай хоб бардуи азиз духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад 50 квадратай соҳиби квартира маълумот додагия ки боз як хонаи дигар гуфтагия дар ноҳияи рӯдакӣ ленинский район доми 6 этажа хона дар 5 этаж қарор дорад 50 квадрат ремонт доштаид суни азиз ремонти фасон буда яъне ки 50 квадратай нархи квартира 340 000 сомонӣ
бардуе ки шаҳри душанбе квартира гуфтабудем бардуи азиз марҳамат нагӯш кунен як квартираи арзонтар ёфтам ана квадратиш камтарак будай 22 квадрате бардуи азиз хай як хело дам да мисол бо майдатар метова як хело дам да мисол мераса хай бардуи азиз бо диққат гӯш кунед квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе тарафи зарафшон якхонага квартира ана якхонага дар 2 этаж қарор дорад 22 квадрате чӣ хеле гуфтем ана хоб бардуи азиз техпаспорт дора мега хай бардуи азиз шароитҳои хонара десен ягон камбудӣ нест нархиш 215 000 сомонӣ не ки соҳиби квартира илтимос кардагия ки касе харидор бошен ҳамун занг бизана бардуи азиз мисол фикр кунед хушрӯ харидор бошен занг бизанен 22 квадрате нархиш 215 000 сомонӣ хуб бардуи азиз апашкои бад навори ана хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки мошини арзон хонаи арзон квартираи арзон рӯй кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ва якта нархҳошро гуфтем фикр мекунем ки хай нархҳои соз буд бардуи азиз ана хай маъқул шуда боша барои дастгирии мо як дона лайки бепала биҷиқен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен бардуи азиз ҳатман лайка биҷиқен ҳами видеоро имо ватсап группаода подписатсия кунем мисол ягон кас одами мисол бехона боша хай ҳами видеои мо метавонанд ки ягон хона бихара бо хела савобшон мумкин ки шумодан бираса хуб бардуи азиз агар ягон кас реклама дошта бошен мошин замин хона квартира ҳами рақамҳои десен дар ҳами рақамҳо имо ҳам дорем ватсап ҳам дорем метавонед ки равон кунен мо дар видеои оянда насиб иншоалло як рӯз ду рӯз пас ана як рӯз ду рӯз пас бо видеои соз мекунем ша марҳамат бардуи азиз рӯй кунен то видеоҳои оянда суни азиз хаяк Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.